ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саи мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, дар Москва ҳастад ки дар Подмосковский, яъне ки город Владимирская, аз ҳамин центри Москва як соата ар ҳаст то ҳамин квартира. Сехонага квартира ҳастад ки дар дуюм ошона қарор дорад. Квадраташ номаълум, яъне ки дар нуш мега калон ҳастад. Се дар хона ҳастад. Об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки абделни ҳам ҳастад. Хона под абой ҳамаш тайёр ҳастад. Фақат як рангу бор мекунед, зиндагӣ мекунед. Дар инҷа об, свет, рӯпарӯи дом, магазин, мактабшам наздик аст. Мактабда, яъне ки кадомтон агар мехаред, яъне ки автобус омада аз ҳамин хона мега мебарад то мактаба, яъне ки ҳама хел шаҳрнома доранд. ҷои нағз мега соҳибшон, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 650 000 рубл. ҳуҷҷатҳои квартира 100% аз як бародари тоҷики худ монад. Дӯстон, ба кадоми шумо агар ҳамхел квартира лозим аст, бо арзон муомила мекунанд, дар ҳамин рақамҳо занг занед, бештар маълумота гиред. Мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад. Дӯстон, дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад, дар қишлоқи Истиқлол гуфтага ҳастад соҳибшон, ҷои нағзай. Хоб, заминаш 6 сотик замин ҳастад ки 14 хона кардаги тайёра ки якта калидор, обсвет, ошхона, ҳоҷатхона аделни ҳастад. Хона под абой тайёр, яъне ки ҳамаш кардаги ҳастад. Фақат хоя абой мезанед, зиндагӣ мекунед, уже тайёр дар тирезаҳои пластикии нав хона навсохта. Дар даруни хона ҳаммом дорад ва баняшам бо дар берун ҳам дар дурунам ҳастад. Гирди хона полни худ маҳкам ҳастад, яъне ки обсветчам бе ягон камбудӣ ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мешавад, яъне ки кадоме ки мехарад. Ба кадоми шумо агар ҳамин хел хона лозим аст, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо поёмода занг занед, бештар маълумот гирем. аз шумо хоҳиш меонам ки фақат лайкотро намонед ва видеонавора то охираш тамошо кунед. хонаи фурӯши навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи хушманзар гуфтага ҳастад, поёни гончи Заривосток, яъне ки лаби наздики Дарё ҳастад, ҷои беҳтарин аст. заминаш 6 сотик замин ҳастад ки 14 хона кардаги тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дар дуруни ҳамин хона ҳастад. Калидор подвалам дорад, термиз, кондитсионер ҳамаш қоидавӣ ҳастад. хонаш катур монтаж ҳамаш кардаги ҳастад. хона бо ғишти пухта кати омода шудаги ҳастад ки дар инҷа бо дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. пешхона кати оби калон мегзарад ки ҷои нағзай. то ҳамаи хона роҳуш асфалт аст. дӯстон, хона тайёра, нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад ки бо нархи арзон ба шумо кадом метавонад срочна. ба кадоми шумо агар ҳамин хона лозим бошад, рақамҳошон ҳастад, рақамҳое ки Россия, дар ин рақамҳо имо, WhatsApp ҳамаш пайвоз кардаги ҳастад, яъне ки кор мекунад. мехоҳед ки бихоҳед занг занед, хоҳед ки дар имо, WhatsAppшон нависед. марҳамат, дар ҳамин рақамҳо бештар маълумот гиред. хона ошо тайёра барои зиндагӣ кардан. квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, автоцентр гуфтага назди таксиҳои Клуб. квартираи тайёр духонага квартира ҳастад, дар дуюм ошона қарор дорад. 48 квадрати метр. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, тирезаҳои нав, абой зудагӣ. хона 100% омода ва тайёра барои зиндагӣ кардан. ҳуҷҷатош мега 100%. нархаш 250 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мекунем, мега срочна сум дар кора. ба кадоме ки лозим бошад, хона ҳамаи шароитош муҳайё ҳастад. дӯстон, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг занед, бештар маълумота гиред. квартираи навастройка, ремонти нав. марҳамат, бештар маълумота гиред, бозам арзон мекунем, мега соҳибшон. хонаи фурӯши назди ҳавлиги навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, дар Ленский район, дар шоҳроҳи Ваҳдат гуфтага ҳастад, дар адирои Нефтников ҳамин хел маълумот ҳастад, дар адирои Нефтников. заминаш 6 сотик замин ҳастад ки 3 дар хона кардаги тайёра, якта
калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отдельно дорад. Бо дар берунам ошхонаш ҳаст дӯстон ки хона ремонти нави замонави кардага барои зиндагӣ 100% омода аст. Бо нархи 180 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Бозам савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. Бардороне ки буданд ки ҳамхали хона пурсидан аям территорияи на ба шумо вариантои хуб агар ки ба шумо мувофиқ бошад метавонед ки ҳамин хонаро рафта аз биред ва савдо карда гиред. Марҳамат, бозам муомила ва савдо мекунем мега соҳибшон. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар пеши сементзавод гуфтагӣ аст. ҳамин хел маълумот пеши стоянкаи хуҷанд ҳамин хел маълумот аст. як хонага квартира аст дар 4 ошина қарор дорад. 31 квадрати метр ки хона ремонти миёна дорад. ремонти нав кардагӣ нестанд, миёна ремонт аст. бо нархи 185 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бозам арзон мекунем мега. агар ки дар ҳамин номеро мега занг зане кор накард, дар ҳамин номеро имо васап мега пайваст кардага дар имо васап мега нависанд ба онҳо ҷавоб метавонед мега соҳибшон мумкин ки номеро мега мумкин кор намекунад соҳибшон мега ҳамин хел. агар кор накард дар ҳамин номерошон имо васап пайваст дорам. дӯстон ба кадоми шумо агарам хел квартира лозим аст метавонед дар ҳамин рақамошон занг зада бештар маълумот пураш кардагирем. бозам арзон мекунем мега соҳибшон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар шуруча гуфтагӣ аст. шуручада қарор дорад қишлоқи шуручаи нав. ҳамин хел маълумот аст. заминаш обши бо масоҳати 6 сотиқ замине ки ду дар хона қатия калидору яъне ки пеши навесам духтагӣ аст. хона коробка гирди хона маҳкам аст. дарвоза дагӣ аст. хонара фақат шкатуру дар тиреза ҳамин хел кор обши мондагӣ аст. отдельно кантен, ошхона, анҷомхона, туалет, баня ҳаста мега соҳибшон. сарошона фурӯхта мешавад бо нархи 149 000 сомонӣ ки дар инҷа обуш ҳаста мега. хай бо як бори дига худтон аниқ кардам мегирем дӯстон. сарошона мега сум далкура хонара фурӯш давода калидор ҳамаш тайёр аст. ба кадоми шумо агар ҳамин хел хона лозим бошад 149 000 сомонӣ бозам савдо мекунем мега. марҳамат, дигар маълумот чагирен. аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат лайкотон намонед, видеонаворо дар имо васаптон падилиса кунед. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон аниқтар маълумотша нагуфтен. аз худашон мегирем ба кадоми шумо агар маъқул бошад. духонага квартира аст дар 3 ошина қарор дорад. 38 квадрати метр. об свет ҳаст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, мебел, кухни, гарнитур, шифонер ҳамаш аст. хона бо чизи чораш кати мега фурӯхта мешавад. дар ҳамин хона чизи аст қатишон метиям мега дагаварной ҳамаш мега қатиш метиям мега соҳибшон. ремонташ барои зинда кардан 100% тайёр аст. нархаш 275 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мекунем мега дар назди квартира. ба кадоми шумо агарам хел квартира лозим аст метавонед дар рақами поён буда занг занед бештар маълумотша гирен. шумо дӯстон агар ҳамхали квартираи фурӯшии хона, замин, мошин чизе ки барои реклама доред дар номери имо васап рӯй кунед, рекламаш мемонед. хонаи фурӯши назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб дар деҳаи Шатал гуфтагӣ аст. ҳамин хел маълумот деҳаи Шаталда қарор дорад, яъне ки ҷойгир аст. масоҳати заминаш 5 сотиқ замин аст ки 4 дар хона мега кардагӣ тайёр аст. якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш отдельни аст. ремонти хона замонавӣ, дарахтони мевадиҳанда, об свет ҳамаш қоида аст ки дегдонхона, анҷомхона отдельни ҳаст. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки мега ҷои нағз аст. ҳамаи чизҳои лозимӣ дар ҳамин дуруни хона ҳаст. об свет бе проблема. фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. ба кадоме ки ҳамин хона агар маъқул бошад лозим бошад дар рақамҳои поён буда метавонед занг занед бештар маълумотша аз худашон гирен. аз шумо хоҳиш мекунам фақат лайкот намонед ва видеонавори моро дар имо васаптон падиса кунед. чӣ хонае ки ба шумо далкура нависед албатта пешкаштон мекунед. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар 1 Советский. духонага квартира аст дар 4 ошина қарор дорад. 49 квадрати метр. об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, стирали машина, кресла, диван, парда ҳамаш навай ки лаби роҳда қарор ҷои нағз аст. поини домда магазини калон, моика, яъне ки ҳама чизи дар наздика ҷои нағз мега соҳибшон. яъне ки барашда ранги балкон ҷо ҳам дорад ки даруни квартира калона ҳамаи шароитҳои
зиндагиш яъне ки таъмин аст наздикиш да мактаб мағоза ҳаст ҷои соза мега соҳибшон бо нархи 285,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам арзон мекунем мега хона мега бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад яъне ки дар ҳамин дурун чизе аст бо чизи чораш кати мега метия мега соҳибшон хай бо бештар маълумотша мегирем ба кадоми шумо агар дӯстон лозима дар ҳамин рақамҳо поён буда занг занед бештар маълумотша аз соҳибашон гиред марҳамат занг занед квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед аз шаҳри бухтар квартира дар шаҳри бухтар дар қурғонтепа дар 14 микрорайонда қарор дорад назди вокзал ва назди бозор духонага квартира ҳастад дар 3 ушона қарор дорад 49 квадрати метре обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом отделни ванна ҳаста ва термикса мега дора соҳибшон ҳамаи шароитош муҳайё аст ки доми навастройка аст ремонти нав кардага аст ҷои нағза мега соҳибшон лаби наздики раҳ аст ва мактаби яъне ки мактабам наздикиш садикам ҳаст бо нархи 230,000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чиз гуфтагӣ нест дӯстон аз худашон мегирен срочна мега соҳибшон фақат одамони харидор ба кадоми шумо агар ҳамхе квартира лозима дар ҳамин рақамҳо поён буда метавонед занг занем бештар маълумотша гирем мега хона нағза яъне ки ремонти замонавӣ марҳамат дигар маълумоти худтон бугирем квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар ноҳияи файзобод дар ҳамин территорияи районша ки аниқтар маълумотша нагуфтиянд яъдо дӯстоне ки аз ноҳияи файзобод ҳамхе квартира пурсидина ба шумо квартира вариантҳои хуб духонага квартира ҳастад дар 4 ошона қарор дорад 45 квадрати метре обсвет ҳастад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис мебел дар отрезаҳои нав яъне ки қоидави ремонти замонавӣ кардага мега соҳибшон срочна мега фурӯхта мешавад бо нархи 200,000 сомонӣ духонага квартира дар 4 ошона 45 квадрати метр оби гарми хона термис ҳамаш қоидавӣ аст яъне ки чизи чораш катиам ҳамин хонада доранд хай бо уша маслиҳат мекунед қатишон 200,000 сомонӣ бозам дар назди квартира мега савдо мекунем ба кадоми шумо лозима занг занем бештар маълумотша гирем дӯстон агар шумо ҳамхари квартираҳои фурӯшии замин хонаи тайёр ёки мошин магазин чизе ки барои фурӯш барои реклама доред метавонед маълумотоша қатъи суратош роя кунем мо реклама мекунем ин буд 12 хонаи фурӯши мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо